бурак озчивит актёри машҳуртарини турк ки ҳамагон аз филми усмон ва камолу нейҳон хубтар мешиносанду дӯст медоранд, дар як навори кӯтоҳ баръало дида мешуд ки бо сару рӯи харошида ва дудзадаву чангу хок ба журналистон интервю медод. яқин шунида мешуд ки ин актёр нисбати заминларзаи рӯзи 7 рухдода бетарафӣ накарда баробари наҷотдиҳандагон худро ба оғӯши биноҳои чапашшудаву халқзери он монда. ӯ дар суҳбат мегуфт ки мардуми турк ягон лаҳза аз ин офати табиӣ, ин манзараи мудҳишро интизор набуданд ва заминларзаи рухдода тавонист ба ҷони садҳо кӯдакон асар намуда онҳоро аз падару модар ва наздиконашон ҷудо намояд. сахт андӯҳгинем ва тамоми он давлатҳое ки ба мо кӯмаки молиявӣ дареғ надоштанду то ба ҳол кӯмаки хешро расонида истоданд миннатдорӣ баён мекунам, албатта аз номи халқ. маълум буд ки гирья гулӯгираш менамуд ва худро бо азоб ба даст гирифта ба зарардидагони ин офати табиӣ ҳамдардӣ баён мекард. бурак озчивит шояд наздиктарин шахсони ҳаёташро дар ин заминларза аз даст дода бошад, чунки тибқи маълумотҳои ба даст афтода маълум аст ки бобову бибиаш низ зодаи маҳз ҳамон шаҳре ҳастанд ки офати табиӣ шаҳрашонро ба хоки тира яксон кардааст. ӯ шавҳари актрисаи машҳур Фарида Эвҷен буда соҳиби як фарзанди дусрӯ низ мебошад. ба оилаи ӯ ягон зарар нарасида бошад ҳам, вале дар баробари мардуми диёраш мотам дорад ва ҷасадҳои чандин нафаронро ба рӯи дастонаш бардошта чандин кӯдаконро дар ин заминларзаи мудҳиш наҷот додааст. қаҳрамонии ӯро дар филмҳо бисёр дида будем ва ӯ яке аз миллиардерони машҳури дунё низ маҳсуб меёбад. аммо бубинед, кӯмаки хешро ба ин халқи офатзада дареғ надошта онҳоро дилбардорӣ менамояду баробарашон кӯдаконро аз зери хоку чангҳо берун мекашад. машҳуртарин пазандаи дунё ки ӯро ҳунарашро мешиносанд бурак ном дорад. низодаи маҳз ҳамон шаҳре ки офати табиӣ хонаҳои мардумро ба хоки тира яксон кардааст. тавре дар як навори кӯтоҳ дида мешуд, ӯ бо гирья аз мардум даъват мекард ки биёянд ва бо чашми сар бубинанд ки мо дар чӣ ҳолемо одамони зиёдро аллакай дар ин офати табиӣ, дар ин заминларзаи гӯшношунид аз даст додаем. охир онҳо падару модар ва ҷигарбандони худро аз даст додаанд. ин магар барои мо мотам нест? албатта мотам аст, мотами мардуми Туркиё. ба кулли мардуми Туркия мо низ шаҳрвандони тоҷик ҳамдардии амиқи хешро баён намуда. тамошобинони азиз, ман блогер ва старши директори компанияи Феберик ҳастам. бисёре ба кори мо боварӣ надоранд. аз ҳамин ҷоҳат барои исботи ин кор мехоҳам як бор дигар зарплати худамро назди шумо бигирам. имрӯза фурсати бисёр муносиби барои бонуон пеш омадааст ки набаромада аз хона танҳо бо телефони дастӣ метавонанд соҳиби тӯҳфаҳо, даромад ва бонусҳои калон шаванд. аз ҳамин ҷоҳат ман мехоҳам шумо бонуони азизро ба кор дар командаи худам даъват кунам. изофа мекунам ки касоне ки бо ман ҳамкорӣ мекунанд метавонанд дар рӯзи ирши ман иштирок карда ва соҳиби тӯҳфаҳои нақдӣ ва ғайри нақдӣ аз тарафи ман шаванд. барои иттилоъоти бисёртар метавонед бо рақамҳое ки бар рӯи экран ҳастанд тамос бигиред. ман ҳамаашро барои шумо меомӯзонам. муваффақият ҳаққи шумост.